эмомалӣ раҳмон рӯзи дирӯз дар шаҳри Порис дар нишасти сарони кишварҳои тарафҳои Конвенсияи тағйири иқлим, ки ба мушкили бузурги сайёра тағйирёбии иқлим бахшида шудааст, иштирок ва суханронӣ кард. Зимни ҳамоиши сарони кишварҳои дунё, эмомалӣ раҳмон изҳор дошт, ки нишасти имрӯза идомаи талошҳои пайгиронаи кишварҳои мо дар самти ташаккули низоми муносибатҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ ва масъалаи афзоиши минбаъдаи партовҳои гулхонаӣ бо мақсади пешгирӣ аз он андешидани чораҳо барои коҳиш додани раванди гармшавии иқлим ва паёмадҳои манфии тағйири он мебошад. Президенти Тоҷикистон дар идомаи сухан тазаккур дод, ки 93% қаламрави Тоҷикистон кӯҳсор аст ва ин кӯҳистон яке аз манбаъҳои асосии оби Осиёи марказӣ мебошад, зеро 60% оби минтақа аз пиряхҳои ин ҷо сарчашма мегирад. Дар ин бора эмомалӣ раҳмон аз ҷумла таъкид дошт: кишвари мо ки 93% қаламраваш кӯҳсор аст, яке аз манбаъҳои асосии оби Осиёи марказӣ буда, аз пиряхҳои он қариб 60% захираҳои оби минтақа ташаккул меёбад. вале обшавӣ бо сурати пиряхҳо бар асари тағйирёбии иқлим ба шароити зиндагии аҳолӣ ва ҳифзи захираҳои об таҳдиди ҷиддӣ ворид менамояд. дар давоми 30 соли охир аз 14,000 пиряхи мавҷуда беш аз 1000 тои он ба нобудӣ расидааст. ин раванд боиси афзоиши офатҳои табиӣ ва таназзули экосистемаи обӣ гардида, ҳар сол ба мамлакат ба садҳо миллион доллар зарари моддӣ мерасонад ва сабабгори талафоти зиёди ҷонӣ низ мегардад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ раҳмон дар ҷанбази суханронии худ изҳори умедворӣ кард, ки давлатҳои пешрафта, сохторҳои Созмони Милали Муттаҳид, созмонҳои дигари байналмилалӣ ва минтақавӣ ва ниҳодҳои бо нуфузи молиявӣ дар ҳалли масъалаҳои муҳими мутобиқшавӣ ва тағйирёбии иқлим ва фаҳм кардани шиддати он ҳамкории худро минбаъд низ дариғ намедоранд ва дар шароити имрӯзаи глобалӣ ҳаллу фасли мушкилоти мавҷуда дар самти кам кардани оқибатҳои манфии тағйирёбии иқлим ва ҳамаи мо талошҳои ҳарчи бештари дастҷамона андешидани тадбирҳои фаврӣ ва дарозмуддатро тақозо дорад.